Ина гӯсфандо. Ина гӯсфандо. Нархо чанд янака? Ина гӯсфандо. Ина гӯсфанд. Нархи чанд яка? Ина гӯсфандои зоидагӣ. Ина гӯсфандо. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракоту. Бародарони азиз, хуш омадед ба канали Таҷик хариду фурӯш. Дар видеои имрӯза мо ба навор гирифтагием бузои фурӯшира, гӯсфандои фурӯшира. Бародарон, ҳатман видеоро то охир тамошо кунед ва дастгирии худро фаромӯш накунед. Дар видео лайк монед ва видеоро поделиться кунед. Ва агар подписаться накарда бошед, ҳатман подписаться кунед, дар бар зангула мебурад, зангуларо гирён кунед, то ки аз видеоҳои нави мо бехабар намонед. Иншаалло мо беҳтарин видеоҳоро пешкаши шумо мекунем. Пешакӣ раҳмати калон, Худованд нигаҳбонту бошад. Мо бошад видеоро сар мекунем. Ина гӯсфандо. Нархо чанд янака? 3000 гуфтаиста шумо? Бозор чанд ши дора? 2500 кайсас наметияшу. Боз. Нархи чанд яка? 14. 1400. Бозор чанд ши дора? 1100 гуфтаисас надодаиса иша? Ина гӯсфандо. Нархош чандиян ака? Нархош чандиян? 2,5 гуфтаиса. Бозор чанд ши дора? 17 кас 1700 кан наметияшу. Хай, ай 2,5 меарзан ина. Гӯсфандоро нигоҳ кунед. Гӯсфандо. Нархош чанди ака? 3000 ё? Бозор чанд ши дора? Бозор 28 дар дод. 48. 48. Ҳар дишда 48? Ина гӯсфанд. Ина гӯсфандо. Нархош чандиян ака? 2,200? Бозор чанд шу дора? Савдо шидан, не 2,200? Ина 2,200 савдо шидан. Гӯсфандо. Гӯсфандо. Нархош чандиян ака? Нархош 3000. Ҳамаша? Э, учабача. Очабаша 3000, дигари чандай? 1200. 1200. Бозор чанд шу дора? 2,5 ҳазори. Шумо намедонед. Бачааш. Ина буза гӯсфанд. Нархош чандиян ака? Кадома? Не калони. Ҳабда. 1700? О. 1700. Иё чӣ? Иш. 700. Иш 700. И гӯсфанди чӣ? Гӯсфанд фурӯшӣ нест. Ай гӯсфанд фурӯшӣ нест. Мефурӯштагӣ ма. Фарқ надорад. Чанди харидӣ, чанди мефурӯшӣ. Ёша чори харидан, ёша шаши дастм дадодиан рафтия. О, ина. Савдош кайса бо? Бузо. Бузои фурӯшӣ. Нархош чандиян ака? Ё, короче, 700 гирифтем, 710 гирифтем. Хуту гирифте шумо? 700, 710 гирифтагиян ина. Ина нархҳои бузо. Ина гӯсфанд, буз, буз. Нархош чанди ака? Нархош 3000, 1200. 3000 ва 1200. Ё ҳардуш 3000 ана? Ҳардуш 3000, иш 1200. Бузаш 1200, ёш ҳардуш 3000. Гӯсфандои фурӯшӣ. Ин нархош чандиян ака? Ҳамаш якнимӣ ё? Бозор чандиш дора? Бозор ҳар хел. Мақсад пример чандиш меган? 13, 13. 1300, 1350 гуфтайсан, розӣ намешава якаму. Нархошу якнимӣ мега ина. Гӯсфандо. Ина гӯсфанд, буз, фурӯшӣ. Ина такарам ҳаст. Нархош чандиян ака? 2200. Ира 2200 мега и гӯспанда, а? Иш 1700. Иша 1700, ишан? Ишани 1700 мега. А иё чи? Иш 800. И майдакиш 800 а. И калмиши? Иш 1500 мега. Ина нархи наво. Ина гӯсфандои зоидагӣ. Нархо шандия накард таи дорам. 2500 гуфтаеса шу 23 да надоде. Мо 2300 наметиям шу. Ду таи гӯспанчаак. Гӯсфандор 2,5 нархоши. Харида шу 2,5. 2,5 харидагӣ шуд. Бозоно маълум. Ина гӯсфандо. Нархош чандия нака? 3000. 3000 гуфтаеса шумо? Гирифтем, харида. Гирифте, 3000. О, ана уҷара нишон медиҳам, уҷа дар калона. 5 шох нишон медиҳам. 3000 гирифт аз шуни якам. Гӯсфандо. Нархош чандия нака? 2,5 мегем ака, савдо мешавад. Ҳамаш я нархана? 2,5 гуфтаесам, боз савдо мешавад. Бозор чанд шука? Бозор 2. Бозор 2 шука аст, надодаеса иша? Дар 2000 наметия шу. Ина гӯсфандои фурӯшӣ. Нархош чанди ака? 1250. Бозор чанд шу дорад? 12,5. 1150 гуфтаесас, надодаеса иша? Насиб боз ҳамин рақам гирифтем. Гӯсфанд. Чанд? 14. Нархи чанд ака ҷон? Нархи сар кадаги биги бира. 3,5. 3,5. Дар 2,8 наметиша? Ай гӯспандам бин. Ина гӯспанд. Нархи чанд ака? 2500 гуфтаеса. Бозор чанд шу дорад? 19 1900 шудаеса. Гӯсфанди сафед. Нархош чандиян тағоӣ? 10800 наметиша? Ин худа чанд гуфтаеса? 22 2200 гуфтаеса, 10800 наметиаш. А иш чи ака? 10300. 10300 наметиаш. Бала мекунед. Ҳаст мо бала мекунем. Боз. Нархи чанд ака? 14. 1400. Бозор чанд шу дорад? 1100 гуфтаесас, надодаеса иша? Ина гӯсфандо. Нархош чандиян ака? 3000. 3000 гуфтаеса шумо? Бозор чанд шу дорад? 2500 каесас, наметия шу. Ина гӯспандо. Нархош чандиян ака? Нархош чандиян? 2,5 гуфтаеса. Бозор чанд шу дорад? 17 кас 1700 кан наметия шу. Хай ай 2,5 меарзани на. Гӯспандоро нигоҳ кунед. Пандо. Нархош чанди ака? 3000 ё? Бозор чанд шу дорад? Бозор 28 дар додаш. 48. 48. Ҳар дишда 48. Ина гӯспанд. Ина гӯспандо. Нархош чандиян ака? 2,200. Бозор чанд шу дорад? Савдо шидан, на 2,200. Ина 2,200 савдо шидан. Гӯспандо. Гӯспандо. Нархо чандиян, ака? Нархош 3000. Ҳамаша? Э, учабача. Очабача 3000, дигари чандай? Иш 1200. Ҳазор. Ва бозор чанди шу дора? 2500-и. Шумо намедонед. Бачааш. Ина буз, гӯспанд. Нархош чандиян, ака? Кадома? Не, калонӣ. 17. 1700? О. 1700. Иё чӣ? Иш 700. И 700. И гӯспанди чӣ? Гӯспанд фурӯшӣ нест. Ай, гӯспанд фурӯшӣ нест.